حالا بیا پریچاکی دنیا را پوشوندنم چنان میزنانم اوزی انرژیا میته ما اکای دو دیخدو تایوشا نوبتی تا چو دشکن نبرد شرکت SOFSAVDO تا سال نو تخفیف‌های خود را اعلان می‌کند. داروهای طبیعی از شرکت SOFSAVDO برای نیست کردن داغ‌های روی، ریختن موی سر، برآوردن ریش، زیاد و کم کردن وزن بدن. دستافکا باشد به همه شهرهای روسیه. از نام ما گپ زنید حتما که به شما اسکیدکا می‌کنند. شماره‌ها برای معلومات در روی اکران. سلام علیکم. چیکار فردا؟ سلام. نه مسعود. شکر. فراموش نکنید پروسا برنامه وای نکنید. زوم دایوکی نمیرسه. خب. اون ما سویا از کار. گوشه. نداره. چیزی داریم بعد بوکس میکنیم که پارتر میگیریم یکم جلوی یه پارتر میگیریم حرکت مایب نکنی کار با تو زوی بسم الله پشمای دست کار نکنی
کندم Сначала семью оскорбил. Я не считаю, как вардишгарай. من گیره گردت همش کنم آخه خودت دست داری گفتی من میرم خیلی میکنم بگم کو سخن از دهان لقمان خوش از لقمان رو زیه هر یه رهبزر مقصد چه با سپارسمن برابر نکنم مقصد چی گفتن این مقصد؟ 100 ساله ماش که سپاتسم بیا میدانی بطل برای من ورزشگر نگاه چه بگردش کنم ما میره پیرا زبان منا باشن کریم منفرم حکمت ساز زمانه که خیلی دینه هر یه درامدگیش اگرده 3-4 تا مقصد هم طرفی بلوگیرها و پیرو سپارسمنده با گفت که زوری تو دکی میرسه زوری من؟ نیم شامه زمان من را تو دوای کرده چه میلیون میلیون خیلی خز بیگ مزنم زورم در خز بیگ میرسم یه بسیار شده پارت ارمایی میکنم گردش نش کنم باشه اگه بلوگیر تیوی پاریزه میزنی؟ پاریزه نه وکای خیلی ممکن دارم 5-6 بار بزنم شدم توری من باور کن Света, почитай. Ты что, душка набрал? Братан, уже кино рахили шما диса харфо кристесем. Харфо рафтес. Патер, зурай, габнес платшам койдавия. Просто диханкаш гагр. Просто диханиш кам тарбизе бай, камаш барои кам будава крос. Дихани ра. Коркниш чиқадар? Коркниш ништага шу кор мегирам. Дастошам бахвата. нисбати фатидин аҷамсан бахватара ё не? Ҳай, о нисбати фатидин вазншам вазн таракай вазнам ҷалол боз мекунад. Масад хай бахватаракай нисбат. Бокс чи бокс? Бокс ҳози мебинем. Куба фатидин мебуре ё намебуре? Мебинем. Габнес. Ман акватте. Какие уже, брат? Габнес бокс мекунем, хай бокс. Говорили, что соперничали, что я вам Гардана моей коллеги, я помню, я бокс давай взял. Гардан то на пора, во фильм баста накинул. иқдоми нав аз сарпарасти мо дар силкаи комментария будаги дуро регистратсия ки регистратсия дар скриншот карда дар ин номро рӯӣ ки муддати 20 сомон мегузаронем ва баъди регистратсия то 1400 сомон бонус гир. Галерейку майдон разделера. Агар у Бог зуд нарасте, значит бисер аст. охирон бо кай почат пушида будем? Я ҳанги пешоша. Я дам 15 рӯз пеш. Эдам намегирем. Эдала бекем. Я ҳар рӯз 10-20 километр медава. Ҷараи тренажёр мешам, короче ма. Айон чи хурдани нест, а? Я нон нест, а? Харидулай. Нон нест. Ин аз рафтиам. Ту будагӣ симон буд Фаридулаев. Мерафтем либоси бобои барфиам пӯшидем. Ҳола биям. Кричакии дунёро пӯшонданам. Чунон мезананам озӣ. дихани дуи шава дар ғору чезу аҷамсан иштирок ҳар як кӯй мебарад ҳар як ғорет мебарад мерини ин аст ай фаби да чо дӯст дорад ки шлем пӯшона бизана ки шлем пара кафа нест а не мақсад чия эҳтиёт мекунем ки мақсад ҳамин бародаро
мешава ударе ки медава ба сари удара ма удара айсроӣ мекунам барои зачита кунам мезануш ки маиб мешава ва ҳар ҳол ма баъд ма мусобиқа бисёр бумагим и бародаро Рекама поражений боёш бисёре. рост мега Рост мега. Юнамар бокс дама хунад. Сета чӣ дору медал до? Ай шашка. И шашка нест айнеки, а? Бача мардак Ҳара нашнидам, я ман боксам хатман. бача мардак душман авро. Ҳавиз 2 минута? Як ним минут. Бокси Фавик чӣ буда? боксиш мошина ништияга бо ами низора ки диханиш пададич мекунам ва дихани набоша спортсмен багем нолаю ам дихани боварӣ дошти ки масалан дар бокс ҳама хел Фавик сахта? не ман хел бовар надоштам ай Фавик нави навози бокс дарои макавояш мошини бадам зур кор мекуна роса диханиш камтар рамш мекунад барои долга атака кардан дихани дар кора долга атака карди дихани набошад наметони долга атака кардан амня атака ҷамки уже дихани меҷиқи лекин ништияга зура барои тира чӣ буд Фавик бокс? Е вақтҳои чишанро медунам мезанам дару мераса. Ар я удар дару. Не ки тира бокса таъриф кард. Ягон ҷо бокс маш кардаги будӣ? Чанд хал? Я қариб 10 моҳ. Ба даст маебшид бас кардам. Боз я удари безеб задам, бо даст маебшид. В общем, молодец, ҳам рост гап бояна доштам ки бокс мекунем. хеле медонем бародаро номи барномаи мо марди майдон ай мардак мард шид майдон омадак
масаҷа мардаки дар кораки бияд дар майдон баромад кунад. Ма гап надорам дар мардак, мо ҳам хай масади во пишти кор бори хичонан мо профессионали бад кор накардем, ҳам хел кор кем ки фаҳмида шавада нормаям во қати кор кардем. Гап надорам, ништиягай, партешам ништиягай, боксшам ништиягай. Ма боварӣ надоштам ба ин дараҷа кор кунад. Биёрен гарилара як гарила бизана. Дамҳо шава. Энергия мета. Ма гарилара вардар биза, энергия мета. Дамҳо шава. Ты барнома пешнияи моро тамошо кардӣ, ба фикри ты чӣ хеле мақсад чӣ фикр доштӣ? ин гарила бача. Ты барномаи аввал моро тамошо кардӣ, хати Аҷамстан. Чӣ фикр доштӣ? аҷоиботи ба чӣ хеле ки Аҷамстан мақсад баромад кард қатид. Ва яке майдон медонам чӣ хеле хос ки қати худат биром фаҳмидӣ? Оҷа гуфта яки мақсад майдон биёин гап зано, яки мақсад адрепшон чақчақ мекунан, да блогеришон ҳаёҳӣ мекунан. Чӣ хеле хай бародаро бисёрш медонам бачаи шухум. Хостум як мақсад шовча кунам, хеле видео кунам, омадам ки хай шови кардагим дарди сарам шуд, ҳар як дарои чотки не ки барнома аҷоиботи бад гузашт. Ма боварӣ надоштам ки мақсад ту ба ин дараҷара марам латкуб мекунӣ. Ҳар як удар мақсад битон омад, ами да ёдам меояд ҳамо ударе ки бардоштагӣ гарданам сих мезана, хит кардӣ. Аво кадра як бор дигар монен зур аҷоиботи бад. Бо мегум хай дигароам биёям. Акай доди худо баъди ма биёям. Ба калам мегирифта бошад ба фикрта и барномаро тамошо. Конечно, хай қати ҳар кас ба мо урвини худаш кор мекунӣ, мақсад ту мара метавонисти ким кай бизанӣ. Ким кай метавонисти бизанӣ, хай сос кор кардӣ, акай доди худо қати ҳам ма бори кор ку бовра тезтар мезанӣ. Акай доди худо тайёша навбати та. Ҷа тра кесае ки аму зуртар акай боксёрай зал мерав маш мекуна. Қувваи хта месанҷем, тайёша марди майдон. Акай доди худо бо футбол дам медава ку ай ҳама дераму соф мекунам. Не ки хай и футбол нест ки ай қафои ту будавӣ ҳар як удар мехӯрӣ гӯшод наҷунба. Акай доди худо баъди худо мехоҳам ки дар ин майдон хуни ту боша. Биё, ҳатман биё. Ба фикри ту фарқи байни батл и майдон дар чи аст? И ай замин то осмона фарқ дора брат. Дау переживат мекунӣ ё ки дай бефара мешавӣ ки дау? Не ӯ медони дау ай чӣ бефара мешавад, фикр кунира ами азобои батл кай мешавад, ту чӣ хем мегзарониш. Иҷа хай меои медонӣ ки ё удар мехӯрӣ, ё насилка қати мебаранад, ё ки гипс қати мебаранд, ё худат мебурӣ саракат хам мерай. Фарқш ай замин то осмон ай. Мақсад иҷа удар мехӯрӣ, уҷа да гап қати удар мезананд. Баъзе гапҳое ҳаста ки ай удара вазмин ай, не ки баъзе ударое ҳаста ки ҳазор гапи сахта карочи мад мекуна, хит кардӣ? Бовар ки ай замин то осмона фарқият дора, ира ба ӯ баробар кардан намеша, ҳардиш дар табақаҳои хичонанд. Гап нест бародар Фавик, мо миннатдорем ки ту мақсад хести худат омадӣ, гап надорма да ту бародаро тамошо кунем барномаи ояндаҳои моро. Интизор бишем, подписаться, лайк, ҳатман. Баъди ма акай доди худо ҳатман меояд, биё акай доди худо ё атамстид ку ё ки ҳардумон саракамо хам дар ягон ҷо бишинем, дарди дил кунем, удароро нақл кунем ки чӣ хеле вардош зад. Далчи дар кору бород пешравӣ, нашоти сториси кардагӣ ма, агар яке мабодо хафа шуда бошен, узри зиёд. Ҳама чиста ма барои наи майдон омадан кардам. Хостам ки хма я бисанҷум дар ҳамиҷа. Мақсад ма дар ҷои Аҷамстан дидам бисёр моментое ки мақсад задан тра мешава, хит кардӣ, мешава. Не ки касе ҳамон фикра карда гӯша хурдаи ту мақсад конкретни баечи дачи волчи дар коро пешравӣ акам. Удачи барномаи зурай биёен блогеро реперо биёен хитона просто бисанҷен. Боварӣ дорам ки ранги ма хеле брасок ягон то дига намехӯрем. Чот ки баъд хӯрдам дига ягон кас хеле намехӯра. Ҳатман биёен барномаи аҷоиботай обуна бишен, пешравиҳои якара интизор бишен дар кору борош, айморам интизор бишен. Агар бихоҳем ки барномаи мо бозам зиёдтар бозам ҷолиб бигзарад, моро дастгирӣ кунед, подписаться, лайка, фомӯш накунед. Зинда болем. Бозам ҳаметон ба худо. Короче, бародаро, шодибои ҳуи худ бо макан тарак дух пайдо кардам. Худам дар хеле мотиватсиони чӣ мондам? Гапи чав мондам ки 1 феврал то 20 март хама ба тамоми қувват ганият мекунам. Вес мепартон бо ҳамроҳи Парвиз, ҷери Парвиз TOQI TV.
хотя вай мерем, короче, ягон залда мордани маш мекнем бади аҳвол ай прессома жир бисёр, короче, тори прездай немиқадар жир ай фаҳмиде. Рӯзи 20 март реванш мегзаронем, хеле ба тамоми қувват бо ма хатиш мебром, неки конкретни 1 феврал то 20 марта машқ мекунам ва результатша мебинем. Дои после чӣ гап мешава? Ҳози 75 килоём. Мақсад ма ҳозина машқ кардистам, на ҳечи охирон доф. Машқ як пеш ай туём буд, короче, хати парвиз мерафтем, кам-кам машқ мекардем барои костюм буру. Но а 1 феврал то 20 марта конкретни. Ти 160-ти? Блогери базбинтарин амияй. 6 килоай ҳаракат мекунем, реваншеш дад ки миёем ба сарта. Машқ кунем бародаро, машқ кунем ки хубай машқ. бародаро, қоидаи асосии барномаи мо ҳамияе ки дастхокнак, кадом надора дастхокнак хоб мекунад 300 сомон приз дорад. ҳози хай даст партер дасти ростиш маебшид бо хичам левча пай дасти чап хати бахватай шид куварану ба дасти чап месанҷем. Агар ман азад 300 сомон. Агар бои то 300 сомон намегем. Агар бои ди то 300 сомон. Эй, хеле ман хези пашвалак мерам короче. Не, биё. Хали не нигах мешкам. Агар хеш шармандагӣ на заман медон ки ту ба қувват як ҳам тараф. 1 2 3 рафтем. Мезана гардад аз замин меразам, бабиди.